Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чунон ки мебинед, Салоҳ Умра аз нав шурӯъ кардем, кушода кардем. Барои тӯли 2 сол маҳкам буд, аз сабаби оне ки яъне коргар надоштем, ки давом бита. Яъне бисёриётон медонед, ки машғули кор будем. Алҳамдулиллоҳ, масъулияти дар дасти бародарай, метавонед, ки занг бизанед. Ягон гуфтание дошта бошед, қори? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон ва хоҳарони азиз, чӣ хеле ки акай қорӣ қайд карданд, Салоҳ Умра алҳамдулиллоҳ дубора фаъолияти худша оғоз кард. Чӣ хеле ки мебинед, дар меҳмонии мо акай қори Салоҳ, акай Рамазон, хуш омаден, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Иншоаллоҳу таоло, Худованд розӣ боша, мо равон мекунем умра аз шаҳри Москва, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ташкент ва аз шаҳри Казан, иншоаллоҳ, Татарстон. Ва нафарҳое ки загранпаспорти российский доранд, иншоаллоҳ, метавонем аз шаҳрҳои Россия ҳаҷи фарзиам равон кунем. Акай қори, ягон гуфтанӣ бошад? Барои пурра маълумот гирифтан рақамҳо рӯи экран, дар WhatsApp, дар описание ш бидроен. Ҳам местоположение ҳастай, ҳам условия, услуги ҳаҷ, ҳамаш навишта кардагиай. Иншааллоҳ, ки метавонед занг бизанед, бо дили пур аз номи мо бигирен, иншааллоҳ, барои шумо тахфиф карда мешавад. Ва ногуфта намонад, акай Рамазон га, марҳамат, ака. Ман ҳамин қатор гуфтанем, ки кадоме ки хоҳиши хонаи худо рафтан дора ва мехоҳам, ки ин аз Салоҳ Умра фаъолияти худша оғоз карда, шумо метавонед, ки ба ҳамин компания осон бирен, чунки ин компания бо махсус туҳфаҳои худша дорад, ки шумо дар либосҳои хонаи худоро, мисол, зиёрат, барои зиёрат кардан туҳфа мекунанд ҳамчун. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Нафарое ки метро қати суроғаи мо омаданӣ мешен, ай метро Озёрная, выход 1 меброен, иншааллоҳ, 100 қадам меоен, барои раҳи калон баромадан тарафи дасти рост мегарден. Раҳи калон ки омаден, ай ҳами остановка маршруткаи 883, иншааллоҳ, Худованд розӣ боша, то бозори Ангар Ситира миёра мерасонатон. Омаден, иншааллоҳ, дуюм этаж баромаден. Ай дуюм этаж бо як таидгам хеле лестница ҳай. Мо дар сеюм этаж ҷойгирем, дуюм дар, иншааллоҳ.